аҷибтарин одамоне ки бовариатон намеояд вуҷуд дошта бошанд. салом, ба канали мо хуш омадед. чӣ гунае ки ду зарраи барф ба ҳамдигар монанд буда наметавонанд, ҳамон тавр одамони рӯи замин аз ҳамдигар фарқ доранд. ҳатто ду гоникҳо ва одамоне ки тавассути тағйири чеҳра худро ба касе монанд мекунанд, аз ҳамдигар каму беш фарқ мекунад. дар ин дунё ҳама хусусият ва аломатҳои худро доранд, аммо дар рӯи замин одамоне ҳам ёфт мешаванд ки аз дигарон хеле фарқи калон доранд. вақте шумо ин одамонро бубинед, чеҳраи онҳо ҳамеша дар ёди шумо мемонад. пас имрӯз мо 5 одами аҷибро ба шумо нишон медиҳем. то охири барнома бо мо бошед, зеро дар охир занеро мебинед ки вазни синаҳояш ба 20 килограмм мерасад. баъзе воқеаҳо инсонро ба замин мезананд, гӯё тамоми дунё бар зидди мо мубориза мебурда бошад. маъдан вол низ яке аз ҳамин одамон аст. ин марди ҳиндӣ ҳоло 47 сола аст. ӯ бедаст ба дунё омада буд. маъдан аз кӯдакӣ барои сохтани як зиндагии хуб кӯшиш мекард. аз сабабе ки ӯ даст надошт, натавонист бо ҳамсину солонаш ба мактаб равад. оилааш ҳам оилаи фақир буд. натавонистанд ӯро дар мактаб фиристанд. давлатҳо ҳам ба онҳо ягон таваҷҷӯҳ намекард, яъне аҳамият намедод. аммо маъдан ба хулосае омад ки ба дигарон тавоноии худро нишон диҳад. ҳеҷ кас ӯро дастгирӣ намекард, аммо худаш барои як зиндагии хуб кӯшиш кард ва заҳмат кашид, то корҳое ки мардум оддӣ ба даст анҷом медиҳад, ӯ бо пойҳояш анҷом диҳад. маъдан дузандагиро ёд гирифта кору сар кард. кори дузандагӣ барои ӯ мушкил буд. одамон барои бедаст будани ӯ ба маъдан камтар боварӣ мекарданд, аммо ӯ кӯшиш кард ки ба муваффақият расад. метавон гуфт ки ин марди ҳиндӣ исбот кардааст ки аз натиҷаи меҳнату заҳмати худ зиндагии хубе ба даст овардааст. пеш аз ин ки одами дигарро ба шумо шинос кунем, ба ин навор як талайкро дареғ надоред. агар қаҳрамони рақами 4 барномаро аз пеш бинӣ, шояд тасаввур кунӣ дар рӯ ба рӯяд ягон кӯдак қарор дорад. тасаввур ҳам хато нест, зеро думжи чун марди чиниест ки дар ҳақиқат ба кӯдак монанд аст. марде ки қадаш ба 80 сантиметр мерасад. ин мард дар интернет лақаби мини бойро аз худ кардааст. аммо ин қадди ғайриоддӣ ӯро аз зиндагии оддӣ дареғ надошт. ӯ ҳатто ошиқ шуд, ҷуфти муносиби худро ёфт. 10 сол пеш ҳодисае ба амал омад ки дунёро дар ҳайрат гузошт. мини бой бо ном духтари юван ваню якдигарро тавассути шабакаҳои интернетӣ ёфтанд. юван духтаре буд ки дар сӯхтор зарар ёфта буд. онҳо оиладор шуданд. синни онҳо зиёда аз 30 сол мерасад. ишқ ва саргузашти якхела онҳоро якҷоя кардааст, то аз зиндагии худ лаззат баранд. тиффани бо ёрии модараш тавонист ки зиндагии худро тағйир диҳад. вақте ки одамон дар роҳ ба ӯ нигоҳ мекарданд, модараш ба онҳо салом карда мегуфт ки бидонед, ин духтари ман аст, тиффани ном дорад ва дар оянда ба инсони ҳайратангез табдил меёбад. суханони модар ба ҳақиқат пайваст. тиффани бузург шуд. ҳоло 34 сола аст. қадди ӯ ба 120 сантиметр мерасад. сабаби шакли аҷиб доштани тиффани ин як намуди бемории нодире аст ки бадани ӯро нисбати мардум дигар намуд кардааст. бахт ба рӯи тиффани хандид. ҳоло ӯ ба ҷуз омӯхтани рақс ба як модел ҳам табдил ёфт. ҳоло тиффани дар Нью-Йорк зиндагӣ мекунад ва ба кӯдакону ҷавонон рақс меомӯзад. ба ҷуз ин корҳояш ӯ дар мусобиқаҳои рақс иштирок мекунад. рақсҳои ӯ одамони дунёро дар ҳайрат гузоштааст. моҳи марти соли 2015 дар яке аз маҷаллаҳои англисӣ зигдави че туванҷе як духтари чиниро нашр карданд ки дар синни 26 солагиаш аввалин қадамҳои худро ба замин мегузорад. ин духтар дар вақти таваллуд ба як шакли аҷибе таваллуд шуда буд. пойҳои ӯ ба хилофи пойҳои дигарон баръакс рушд кард. ин як бемориест ки аз 100 000 нафар танҳо як кас ба ӯ мубтало мешавад. дар тӯли ин қадар сол духтари чинӣ бо аробачаи маъюбӣ савор буда ҳаракат карда наметавонист. оилааш ҳам наметавонистанд ӯро табобат кунанд аз сабаби набудани буҷет. онҳо ҳатто умед надоштанд ки шояд рӯзе духтарашон аз ҷояш хезаду бе кӯмаки роҳгардак роҳ гардад.
аммо 5 сол пеш як мӯъҷизае рух дод. Тамоми дунё аз зиндагии мушкили мардуми чинӣ огоҳ шуданд. касоне ки меҳрубон буданд ва тавонии пул ҷамъ карданро доштанд то ӯро табобат кунанд. дар натиҷа ин меҳрубонии онҳо сабабгори мӯъҷиза шуд. духтар тавонист ки пас аз 13 сола дар ҳаёташ аз ҷой хеста аввалин қадамҳояшро гузорад ва мустақимона роҳ гардад. дар замони имрӯза занон бо доштани синаҳои калон фахр мекунанд. онҳо бо ин роҳ метавонанд диққати дигаронро ба худ ҷалб кунанд. аммо ин зани филиппиниро бинед ки на танҳо синаҳояш ба ӯ кӯмак накард, баръакс зиндагӣ ӯро ба ӯ мушкил кард. бернатерта горма зани 55-солаест ки аз як бемории нодире ранҷ мебарад. ин як беморие мебошад ки синаҳо бо тавлид кардани чарм яъне равған аз ҳад зиёд калон мешаванд. шояд шумо бовар накунед, вале вазни синаҳояш ба 20 килограмм мерасад. агар шумо ҷуздонеро ки 20 кило вазн дорад барои як муддате бардоред, шояд вазнашро ҳис накунед. аммо шахсе ки ин вазнро дар ҳама ҷо дар ҳама кор аз хӯрдану нӯшидан сар карда то хоб рафтан бо худ дорад, дар ҳақиқат тоқатфарсо мебошад. аммо хушбахтона дар дунёи мо одамони меҳрубон зиёданд. моҳи апрели соли 2018 достони ин зан дар яке аз телевизионҳои маҳаллӣ гуфта шуд. одамон пул ҷамъ карданд ва пас аз 3 моҳ дернаде то аз ин мушкилӣ раҳо ёфт. саргузашти ин одамон ба мо мефаҳмонад ки ҳарчанд зиндагӣ ба мо пушт мекунад, набояд ноумед шуд ва шукрро фаромӯш кард, зеро ҳар як шаби сиёҳ дар поёнаш равшанӣ дорад. дар ҳамин ҷо навори имрӯза ба охир расид. бо шумо буд Зокӣ.